ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза якчандта мошини арзон қимат омодагаем. Ҳамашон бо дархости шумояст. Шумо ҳам дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинаҳои фурӯшиятонро дар WhatsApp ё имои мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар навори оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менамем ки дар канал подписатсия кунед, дар видео наво лайкҳоро бунед ва дар комментария мошинаҳои мехостед ки тона номашо бинависед. мо ҳам намуди мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Opel Astra G кузов караван, соли бариш 2001, объёми мотори 1.6 инжектора. мошин дар ноҳияи Фарҳор қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона надора, муомила мекунем. мошин ҳолатиш беҳтаринай, фақат ҳуҷҷат мекунӣ, тамом дига ягом расход намекунӣ. мошин 100% ҳолатиш беҳтаринай. нарша 75000 сомонӣ гуфтаест ки боз савдоям мешавад. марҳамат касоне ки харидор бошед, рақамҳои WhatsApp ва дастишон марҳамат дар рӯи экран занг бизанед. мошина аз сабаби худшон дар Москваям ба мин сабаб мефурӯшанд. ҳеҷ касе надорад ва касоне ки харидорем мерен мошинаи пеш мебинен, баъд маслиҳат мекунен. марҳамат касоне ки харидорен занг бизанед бихареша. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند. سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنتا برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. ماشین نوبتی ما بردار Opel Astra F میباشد که در کузовی خجیبه قرار دارد. سال بارش 1996، объёми мотор 1.6، сӯзиши вориш бензин است. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳиб шуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллон нав, краска 1 ҳафта пеш кардагӣ, ҳама ҷош нав, чихоли нав, лабавои нав, хадавои қатъи моторш навай, 4 моҳ пеш моторшам кардагӣ будай. коробка 100%, ҳама ҷои мошин хулоса 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 45500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бардор Opel Astra G мебошад ки дар кузови караван универсал қарор дорад. соли бариш 1900 бахшиш бардор соли бариш 2000, объёми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин аст. коробка пердачаш механикаи ва дар инҷо соҳиб гуфтааст ки мошин состояниш тенҷай, задагӣ надора, умуман задагӣ надора. мошин моторш инжекторай маслан намехӯра. хадавои ҳама ҷош 100%. 4 баллон нав, дискаҳо навай, ана 4 гази евро 4, салон тоза, чихоло қатиша, краска ҳам тоза, ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳам дора. хулоса мошин меарза ба нархаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 62000 сомонӣ гуфтааст ки даҷа нагуфтааст ки савдо мешава намешава. марҳамат занг бизанед бихарен. мошини навбатии мо бардор Opel Astra G мебошад ки соли бариш 2006, объёми мотори 1.4, сӯзиши вориш бензин.
коробка передачаш механикай ва дар инҷо соҳиб гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Кондитсионер кор мекунад, печка 100%, мотор 100%, коробкаш 100% утилизатсия кардагай. ҳуҷҷатош то охири сола дорад 4 баллон нав. ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин ягон расход надорад. Фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 65000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо.